Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародарони азиз, навора сар кардем аз молбозори Қумсангир, аз говои гусоладор, говои ҷӯшои Карпат сар кардем. Имрӯз боду ҳаво хунукай, шав барф буд, мол камтарай, бародаро. Бародаро, дар наздикӣ як лоиҳаи хуб дорем, иншоалло. Барои ҳамин дар Инстаграм дастгиритон дар кор мешавад. Наворҳои силсилавӣ, наворҳои зур мебарорем, иншоалло. Барои ҳамин ссылкаи Инстаграма дар якум комментарий мемонем. Гузашта ҳатман дар Инстаграми мо обуна шавед. Наворҳои силсилавӣ, як лоиҳаи хуб дорем, яду бародар хатӣ, иншоалло ба шумо манфиатдор мешавад. Наворро пурра тамошо кунем, бародаро. Мо сар мекунем навора аз молбозори Қумсангир. Якум гови гусоладор, 30 000 нархиш, саҳару бега 612 литр шир, гусолаш ғуноҷинча. Бозор 25 000 нарх кардай, бародаро, то 25 000-а кардагиам надодум, мега. Ина чочош 6 литри, 12 литр саҳару бега шир дорад. Анами гов. Наворро давом метем. Молои майда бисёр талаб шидагиай. Агар молои майда хушрӯ дуромада боша, мо имрӯз ҳаракат мекунем, молои майдаро бисёртар навор кунем, бародаро. Наворро давом метем. Лайка, подписаться-ра фаромӯш накунед, бародаро. Нияти дига гови гусоладор, гусолаш буқача. Ина тамошо кунед, чӣ хел буқачаи хушрӯай. Нарху навош 25 000. Шириш ҳоли маълум нест, ҳоли гусолаш майдачай. 25 000 муомила дора. Бозор ай 20 000 саркардагӣ то 22 000, саҳар то 22 000 кад мега, оз биста пурсидестай, бародаро. Она чочош широш ҳоли конкретно аниқ набудааст. Ҳам гусолаш хурдаиста, ҳам камкам меҷӯша. Хеле говам гови ёша, пир нест, бародаро. Бародаро, гови шведӣ қати буқачаш, нархаш 28 000, муомила дорад. Саҳару бега 6 литри, 12 литр шир. Ана чочош 28 000 муомила. Баъд, бародаро, бисёр кас мепурсанд, чива рақамоша намегирӣ. Бародаро, ма рақамҳои ҳамон одама мегирем, ки худам бишиносам, одами боварӣ боша, рақамоша мегирем, мемонам. Ё ин ки наи як канали дига дорем, канали Шамоли бозор. Ҳавайда говои буғуз, буқачо, ноҷинчо барои молкунӣ, бародари хушрӯ хушрӯ меоянд. Ссылкаша дар поён мемонам, метавонед дар канали Шамоли бозор харидорӣ кунед. Одамои боварӣ, якчанд сол шидага қатишон ҳамкорӣ мекунем. Мана, бародаро, бозор чанд кадака? 26 то 26 000-а кадагиай, бародаро. Айвайда камтарам пурсидеста. О, бародаро, ина ғунаҷинои буғузи шведӣ, бародари тоза, як 6 моҳа буғуза, як 7 моҳа буғуз. Анаиш бо хушрӯтара. Нарх навош 47 000-ӣ, муомила доранд, бародаро. Инорам бигирем, мумкин яке ба лешикош меброя. 47 000-ӣ мегам, муомила дора. Бозор ҳар душа якҷоя 40 000-и 80-та кад мега. Инки ёши хушрӯанд. О, бародаро, ина буноҷини шведи тоза, калонишам тамошо кунем, ҳамаи ҷоша хушрӯ тамошо кунем, бародаро. 7 моҳа буғуз будааст, 7 моҳа буғуз. Хоб, як кас ира 55 када, як кас 57 кадай, додагӣ нест ҳозир ашта, бародаро. Панҷоҳу панҷ, 57 надодеста ози бародаро. Дута харидор ҳаста. Ятш 55 да, ятш 57. Ина бародаро якта ғуноҷинчаи буғузи шведӣ. Чанд моҳа буғуз гуфти ака? 2 моҳа. 2 моҳа буқа рафтагӣ будааст. 25 000. Чанд кади ака? 19 кади, а? 25 гуфтеста, ина акам 19 000 ози харидора. Ай 19 боло кадан? Чанд кадан? 20-21 саҳар кадаги ай бародаро ози. 20-21 ина ака ози 19 кадаеста бародаро. 2 моҳа буғуз хуноҷини шведӣ. Гап зан ака. Чанд? Плюс 7 961 185 61 97. Адрес куҷоя ака? Қумсангӣ дай бародаро. Ина акам хуноҷини фурӯшӣ дорам, марҳамат харидоро боша. Доставкашам мекунен охия? Тамом, гап нест. О бародаро ина қачое ки аз Қазоқистон ворид шудаги. О! Салом алейкум. Ҳоҷи yaxshimisiz? Хоб, мана бародаро. Пародаи Авликул Белагалов, Микки Маус. Ай 13 000 сар мешава бародаро то 15-17 ҳазора калонош. Иҷа 17 ҳазорош неста. То 15 ҳазора ба фикрам. На бародаро. Марҳамат кунед. Мо инора навор карда будем. Рақамошам мондагием бародаро. Ҳамин дурни канала бинед, ҳаста видеош. Фаҳмондагием. О бародаро мана иношам ай Қазоқ омадагия, ай Қазоқистон. Ино калонтар шай барои бастан. Мана адресо ино чи дай шарора дай бародаро. Ҳамка мондай. Ё нарх навошон ай 50 сомонӣ сар мешавад то 55 сомона. Кило баркаш вазни зинда. Доставкаш ҳаст. Инора доставкаш бепул ай бародаро. Ҳами ай номи канали мо гап занем, мара мешиноса, муомилаи хуб карда, арзон карда метиҳад бародаро. Доставкашам бепул ай. Хоб, рақамҳои телефонша якташа аз ёд медонам бародаро. 980 354 ай. Ҳоҷи Абдураҳмон метавонем муроҷиат кунед. Ай 50 сум то 55 сомона. Каседа маъқул боша. Ина соҳибшам омадаиста. Бародаро ина буқа савдо шудааста, буқа барои бастан. Буқаи акаи Ёрибек. 11300 бите мега, 11000 туғри кардааста бародаро. Бародаро инами меҳнатора қадрдонӣ кунед. Ай шумо қадрдонӣ кардан душвор нест. Ҳами яктаи лайкҳоро мезанед, дар комментарий менависед ягон чи мина. Аҳвола бинед бародаро. Миннат нестай вақият гуфтестем да. Пешравӣ боша ҳама да созад. Модам созад, шумо дам бародаро. 11000 туғри ози харидор нарх кардааста, харидори аниқ бародаро. Надодааста озирашт. Бародаро ина ду буқача савдо шуд, буқаҳо барои бастан. 16700 сомонӣ. Нархи аниқ ина. Ҳар душа хушрӯ тамошо кунед. Ҳам буқаҳои панҷай бародаро. 16700 ҳар душ як ҷоя. Ина буқача бародаро. Барои YouTube. 10,000 муомила дора. 10,000 муомила 8,900 бозор карда бародаро. Буқачаи фасонак. Парода хушрӯай бародаро. Неки нархшам хушрӯай. 8,900 надодааст бародаро. Марҳамат. Нархи буқачаҳои майда майда бародаро. Аку буқачаҳои майда ҳами қайвозид. Айда арзоншам ҳаста, лекин ваё хеле чианда. Ҳами қашама гирифта метавонам. Айваи майдаш хеле безеби бада. Хоб 6300 бародаро муомила дошта. Бозор карда 5600 кардааст бародаро. 5600 сомонӣ ҳардушам кардагӣ ай. Ҳозирашта додагӣ нест. Бародаро ина бузои афғонӣ меган ая? Гӯшкалон бузои афғонӣ 2,5 ҳазор ва иш такай, мана иш мода. Бозор чанд кард ака? 2050 сомонӣ кардааст бародаро. Тамом озӣ. 6 кило вазн дорад. 7 кило вазн. Ира хариди ака барачара? Чанд? 800. Нарай мода? Мода. 800 сомон харидааст бародаро. Ина. Ира чанд гуфти ака? 7. Чӣ пародаи? Российский. Такой российский 7. Чанд кило гуфти? 67? 67 кило вазн дора. Бозор чанд кард ака? Бозор? 2,5, 2,6, 2,7 бозор кардаги бародаро. Пародаи русӣ. Хоб ина бародаро бузои афғонӣ. Буғузш бародаро бо барои мол кардан 2,700 муомила дора. Буғуза чанд моҳ буғуз ака? 2 моҳ буғуз бародаро. Нарх навош 2700. Бозор чӣ пурсид? 23. 2300. 2300 бозор пурсидагиай, ҳозирашта додагӣ нест бародаро. Барана? Ҳа, мода 16 вайша када 14 иша мода. Тухли. Бародаро ина нархи қушқорои калон. Бара қушқори калон калон бародаро барои емда бас. 22 Бол. Гап yo'q, rahmat. На ё савдо шудааст бародаро. Зия бародар гуфт, савдо шума дидагим гуфт. Хоб ҳамаш якҷоя савдо шуда 2300. 2300 савдо шудааст бародаро. Соҳибиш не ки харидам нагуфт, я бародар хабар кард бародаро. 2300 оптом савдо шуда. Нархҳои аниқ барои шумо. Ҳамаш хушхоб. Бародаро навора дар ҳамин ҷо ҷамъбаст мекунем. Чӣ хоҳиши бародаро тамошобино подписчико гуфта буд, ҳамаи намуди мола гирифтем. Буқача, буқо барои бастан, молои калони шведи тоза, говои гусоладори арзон, моли майда, бузи афғонӣ, қушқор, ҳамаи намудша гирифтем. Хая барра иҷода надидем озирашта. Бар гӯсфандаи баррадор мешид, бо навор мекардем, набудай бародаро. Имрӯз мол кам дуромадага. Хоб, чӣ хеле ки гуфтем бародаро, ба наздикӣ як лоиҳаи хуб дорем. Қатъият ҳамкасби наздик. Барои ҳамин дар Инстаграм дастгирии шумо дар кор мешавад. Ссилкаи Инстаграми худма дар комментарий мемонам. Бидроин дастгирӣ кунед дар Инстаграмам бародаро. Иншоалло ҳамин ҳафта ё ҳафтаи оянда корҳоро сар мекунем. Наворои силсилавӣ, наворои зур мебирояд бародаро. Сарбаланду хонобод бошед. Касе то ҳамҷаро тамошо кард, рақами 77 дар комментарий навишта монем барои бифаҳмам чанд кас то охира тамошо кард.